Алейкум, мардуми Шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Дар рӯи экран се машиника дидесен. Як Муҳаммад ТВ Стуниор. Номи тра бояд Муҳаммад ТВ Стуниор ТВ бояд бимоне. Дар як ресторан дина хисандӣ карда $175,000 Узбекистон рӯй карда. Мардуми ғариби тоҷик. Шумо мара бовар накарде, ман дар эфир мондум ки чӣ хел ман дар дуруншон одам дорам. Именно дар дуруни Беха ТВ ва Муҳаммад ТВш. Хай дар дуруни группаи бисёр экстремистов ва назатиё террористов запрещено бахшиш зиёд дар Российской Федерации дар Ҷумҳурии Тоҷикистон буд и ҳаст. Муҳаммад ТВ, ту мегӯй ки лаънат кунатира Худо 22,500 билет ман савдо накардам. Як ҳафта пеш бо дар як чойхона гуфтае ки 150,000 билет мо савдо кардем. Именно барои Audi $100,000. Муҳаммад ТВ. Ну чё ты, козёл. Барои диюмуш, барои наркомани Беха ТВ, домоди як прокурор. Чӣ ба дина бозита нагзаронди? Чорт биромадӣ рақс карда гуфтӣ ки миёен билетотона ай дуруни чӣ хутор меброрен. Чӣ ба дина бозира нагзаронди? Мошенник. Баъд мегӯем ки Исоқов Аюб просто так мора мошенник гуфтест. Думошед шумо имрӯз пага бояд бозӣ бизгаронед. Беха ТВ. Ман тира кришата истифода бурдагиам. Сеюмаш и козёле ки дар рӯи экран дидесен Ҳусейн Ашур. Охирон картае ки ту мондагӣ будӣ. Ман намедонам маҳкам шид нашид. Ман ҳаст бошад ту пагара маълумш мекунам, барои ки ариза навиштагӣ будам. Меброи ҳисоб китоб мекунӣ дар байни 3-4 минут. Чӣ хел фаҳмидӣ мара? Ҳусейн Ашури мошенник. Ҳамат дар пеши мардум ҳисоб китоб мекунед. Ай бобоҷони бизд то Иқболи Чумод. Ман гарантитон метавам. Мо навз ҳар кардем кора. Як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз. То дидор.